Я же была йо-йо, рэпер. Бачако, эй, соси меня, детка, соси меня, детка. Чела? Давай пайванди. Ина придумаешь. Это просто амихали зураки. Хочешь сладкий, смотри. Посмотри на него. Ты номера мегири, кадом чи бромад, надо задание ра меги. Окей, Рафаэль, маска, маската снимать. Чи? Ма маска надорум. Хай напушиди ба маскаи мара. Давай. Охи на, ма роид кардем ки намешава маскара. Давай. Рақами? 2. Рақами 2. Ба спискаи ма, а? Дар спискамон рақами 2 это Рафаэла Хурдан. Рафаэла Хурдан. Короче, за 20 секунд я сейчас поставлю таймер, ты бояд, я пачкаю Рафаэла, бихӯри ку мешава ё не? 20 секунд. На 20 секунд. Я. 30. Какой 30? Хай было быстро. Я, д, чи? Мунирапаш, салом. Я, д, сар кардем. Чанда мехӯрӣ? Ёфтам. Ами ту ширинакхӯраки ё саранихӯрак? Дутам. Сетам. Буху, буху. Бой доди, короче, пачкара натонисти хӯрда. Чандта хӯрди, Рафаэль? Ёфтам. Дутам. Сета, чорта. Чорта мондай? Хай малеш. Ты слушай, я же не просто маям Рафаэла дӯст медорум, я та мехӯрам ай номи ту. Баъд номи ту чӣ ба Рафаэлай? Ранги ҳамун Рафаэла? А, ман нақл кунам номи ма чӣ ба Рафаэла? Песня гап зан. Блин, такой сладкий. Ма даже об тайёр накардам, ай саросимагира мо камтарак дер кардем. Мара нома дадам Рафаэл монда ба хотири як рафиқаш, вақте ки дар армия хизмат мекунам, давраи СССР да, як рафиқи тур дошта, ба хотири ҳамун рафиқаш номи мара Рафаэл, Рафаэл. Барои ки асосан и номи тоҷикӣ нест Рафаэль, и очень необычное имя. А где твой отец служил, если не секрет? Я честно не знаю, я даже не спрашивал. Всё, теперь переходим к тебе. Боюсь, боюсь. Всё, сейчас кто там выходит? Карина Комилда. Рақами номер 10. Ман хат бизанам, ам 10, О, да. хат. Аму чиза кардем, хат мезанам. Номер 10. У нас под номером Хат 10 бизан аз дил, ишқи номи маро. Ма дурустам бухондам. Так, под номером 10. В планке читать рэп. Планка? Ну, вот это, который дастата хел мемони, мести, рэп мехони. Давай. Ба худо, такие задания только ты, Рафаэль, мог придумать. Мама каблук пусть на фасон, когда планка на каблуках, короче. Ладно. Давай. Рэп буду читать, знаете какой? Тоҷикӣ бихонум, чӣ бихонум, читай бихонум. Тоҷикӣ. Ага, давай. Давай, Бисмилла. поставь. Не получается, и день за днем что-то горькое случается, и мне приходится переступать грани, выслушиваю много брани, я стараюсь быть добрее, но от этого лишь хуже, и я открываюсь людям, которые мне лезут в душу, рою глубже, и считая мне не нужно, во мне горит огонь, но его зачем-то душат, не своих, чужих, так бывает, кидаю, если я не ем, то меня пожирают, мои руки грязные, душа местами испачкана, моя жизнь похожа на расцветку зебры. Я думала, что пойду тропой, но забрела в дебри. Я потерялась, боже, мне очень сложно. Кто я, монстр или человек? Я человек с большой буквы. Чанд минут гузашт? Тебе, я тебе открою тайну. Ты должна была поставить секундомер. Вот, ты Хай, теперь я читаешь минутай. заново. Господи, читаешь заново. помоги встать на ноги, отмой мои руки от этой грязи, наполни мою голову чистыми мыслями, сними с моих плеч Большую ношу. Все. Это точно минута была. Это потому что первый куплет песни, которую мы читали в 2006 году. О, боже. К этому я думала, это тебе выпадет задание. Пожалуй, я тебя сейчас похвалю. Молодец. О, спасибо. Круто, отлично. Я думал, ты сейчас споешь там что-нибудь там. Я еду на джипе. А, типа, я хочу. Нет, я хочу. Джимми, Джимми, туфли Jimmy Choo и айфон хочу. Все же так думают. Слушай, кстати, песню спела. Эту песню мы читали в 2006 году, ты представляешь, 14 лет назад. Я же была йо-йо рэпер. У нас была целая группа в Таджикистане, да. Душанбе? Душанбе конкретно. Мы начинали, ну как мы не начинали, но мы были в то время, когда Исмаил начинал, и мы участвовали в концертах, не только государственный концерт, давлатида мебромадем, груҳи се кас будем, се духтар. Ӯ давро духтари тоҷик набуд, ки рэп бихона, не ки ҳама байдомон русӣ буд. Ҳама моро мешинохта, знаешь, мо мебиромадем центр да мегаштем Сомонида, бачако: «Эй, соси меня, детка, соси меня, детка». Бо баймон «соси меня, детка» буда. У вас даже хеле даже ҳам хеле рэп доштем. О, мегуфтем: «Соси меня, детка, я же конфетка, соси меня, детка». В 2006 году мы это пели. Офигеть, 2006 дар Душанбе «Соси меня, детка». Ого, мы очень, ну, концертои рэп, хеле клубода мегзашт, фестиваль, аму Исмаил, бо Эмфир буд. Ба фикр номаш Эмфир. Эй, духтараки зебо, чимчи бало. Да, диджей Эмфир, они устраивали первый фестиваль таджикского рэпа, да, даёдам ҳаст, да Симин буд, клуби Симин. Конечно, ки буридай? Мо буридем. Ба як группаи дига буд, USB 33. Тут Беру Зеваров пишет. Карина. Зачем я это вообще прочитала? Ну, хит это был не «Сосед», это была вот та песня, которую я на планке прочитала, господи. Да, расскажи про концерт, который в Кохи Ҷомӣ был. А, бояд духтарак нанавистеса, Рафаэл, бахшиш, ман гапи тура буридам. Ами духтараке ки дар группаи мо буд, ҳамҷа прямой эфир да мега ки расскажи, короче, ота очаш кати вай омад, как палка будет по-таджикски? Чӯқати омада ира сиркунӣ Коҳи Ҷомӣ. Ҳо, намемон бухонем, охи очаш намемон бухона. Ҳама мегуфт ки ой, хеле артистка гуфтан гап набуд оилада, тем более рэпер. Хай, бисёр шата хӯрдем, баъд хе распаться кардем, хай, университет уже дохил шидем, уже не до этого было. Молодцы. Теперь идем дальше, Карин. Пеши мара ба гап гирифтести, ки ма темои жёсткий ра напурсим тра. Чӣ темо? Жёсткий, полностью дам, мекунам дари. Нет, ты что, у меня покровители такие крутые были, когда я рэп читала. Я гонка. Да? О, Ки буд? Бугу. Зофа буд, короче, мама мегуфт, ки маҷани Зофаем, гарини рэпери зур буд. Хай, моро ғам намедодан рэперо, фаҳмиди? Еще мы знаем, что мы дружили с Восточным королевством, тоже бачой нас, да. И парень, я, знаешь, ну, мы в тот момент читали под Экзибита, под Баста Раймс, да, Зорушаш, ҳеч ҳозирам бомба, одамо мефаҳманд, кто это. В то время это вообще было вау. И они нам давали эти просто минусы бесплатно. Ты сейчас выдаешь свой возраст, Карина. Давай, мы продолжим. Мои зона мекаши, мой возраст хадмаку. Ладно. Ехала, я Ну, ты хорошо достаю. выглядишь. Ма тоҷики Отлично выглядишь. Ма тоҷики бояд гап занам. Чор. Хоб. Қаламфур. Слава богу! Мами гуфтам, худо, ами Рафаэл да бғалтаки, ами забонаш ха остренький ай, ами қаламфура бихра, тезака. О, бача. Слава богу, это не мой. Бесте, шуморо як чиро нақл мекунем. Инам қаламфура мегирен, ютуб канали Тоҷик бача медурен, хеле мезанен лайка, савз мешава. Кто помнит прикол? Э, ма ҳамон бачака мекунам, ай хандара мебурам, ба худо. Ки тамошо мекунам амро? Ма надидам. Короче, этот қаламфур слишком длинный. Ман як майда. Не. Диташ мекунам. Майли, мешавад. Диташ мекунам, бой. И вот эту половину я съем. Ягон ҷурғот пурғот гирифтӣ, оби хунук гирифтӣ, ки бо даҳани тез мешава, намурӣ? Боз беси ма об биёрам, ман намбурам? О, ҳамуро мегӯм. Оли, ман ҳарчи айборат гап мезанам ай қафот. Короче, Рафаэль пока ушел. Ждем, ждем в прямом эфире. Мода нам мезиба. Каламфур, хай иш худо медона, если он сладкий или нет, это на его совести. Но всем, кому он наострил, отомстим. Оба гирифтем. Қаламфур ай супермаркет харидам, яке ширин бошад, значит повезло мне. Не ки айбуш маълум ки ширин нест. Бар падари фурӯшанда раҳмат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Блин. Чхела? Oh my God, так приятно наблюдать, ты не поверишь. Амхей. Кайфай. Ту дар ёд ози биёр, ки ҳар касе ки гапи ганда гуфтӣ дар интервю, чӣ ё ҳис кардам безе. Ай, сука. Ма гиря кардам. Ты видишь это? Гиря макун, азизакам. Зи гиря чун ҳазор ҷимши шавӣ. Во, тоба. Рафаэль, извини, пожалуйста, бахшиш. От души задание. Маро дес. Давом карда метонӣ? Дигар бисёр гап намезанӣ интервюда. Ба худо. Чӣ ба худо? Ай, Ана дан- пеш агар ман тура насиб бошам, мебинем дар Тоҷикистон ку пешакӣ каламфур хирид мебарам. Тоба, сип сурх шидӣ. Гиря. Рафаэл диши Гиря. диши. Тоха, салом. Ба худо, это не смешно. Ай. Это очень смешно. Можно я Рафаэль съем? Это так смешно. Добиваешь первое задание? Рафаэль, Дарин, а? овца. Ама ҳамаша хӯрдӣ. Сметанаро қад бихӯр, вай мекуна. Теза мегирам. Ладно, поехали дальше. Мы не зна- Мора намешава, ман када. Мора намешава. Ё, ё. Всё, рафтем дальше. Рафтем. Кӣ мегирам? Ман Добре. Ман мекунам. Озбеш. Ина. Ой, даҳта. Ман мегирам. Аҳа. Ба худо, даҳана кислота. Ай, учай, ҷур би. Ай. Зур, зур. Слушай, комментарио полный рӯи ма даё. Чӣ хела? Ма чӣ хела? Непонятно, короче. Ладно. И дальше. Эй, Да я бача. потом сам отменяться. Да. Выбираю. Давай, давай. Самый жесткий. Надо. Надеюсь, не горчица. Номери 8. Номери 8. Аҳа, ира кадем, ира кадем. О, тоҷикбача. Ҳамун тоҷикбача найсан дар пешонӣ. Бача менависи, фломастер каси. Ана, Не, фломастер бо дар дастам буд, представляешь, как будто. ана, ха. Гӯш кун, Рафаэл, ман рӯи хотири шоу тоҷикбачаи ту не, ман рӯи хотири суруди худам менависам. Фаҳмидӣ? А, ту суруд мехонӣ, оли ҷамо нақл мекунем, короче, дар болаи. Давай, бинавис. Ика гарени фейк вияча. Сури баба чашмом. Ҷада тоҷик бача, давай. Раҳмат, ки ягон фотосессия Ча. Молодец. Не ки ку ма байди худ ма ай пеш ай программаи ту бировардам. Ҳамин клипи мара диди, баъд программата ном кардӣ. Чӣ бало? Кстати, ма туро ҳаму байт бисёртарак шинохтам. Касе ки намедонад, Карина Комил ба тоҷикӣ байт хондагӣ, «Тоҷик бача» ном дорад. Камтаракша мехоҳ. Аёд биромад. Тоҷик бачаи чимчи дорӣ, надорӣ, надорӣ, ту ки ёр надорӣ. Оз бес ма агар тоҷик бача растам, хай қошома ранги ту бикунам. Давай пайвандӣ сделаем. Пайвандӣ ночиндагӣ. Чӣ хабар? Красотка. Пул рӯз, пул рӯз ай. Ҳозе, ҳозе кида монандам? О, ана. Тоба. Расскажи о том, когда кай ты сар кардӣ сурудхонира? Барои На самом деле ма ду суруда ким кай солои Николай хонда будам. Хай, конечно, ҳамаи сурудо барои ошиқ будам, барои як бача буданд. Яке хай чӣ хелай ошиқ мегзара, байдо мемонанд. И вот так вот, ну, продолжала петь, более уже хеле коммерчески карда будам. Шояд не ки ма бисёр вақт дар Тоҷикистон нестем, ҳам творчествои худма ман наметавонам поддержка кардан. Не ки мне улыбнулась удача, потому что футбольный клуб «Истиклол» я байди мара гимни худаш кард. В домашних матчах ва ё байди мара мемонанд, номаш «Истиклолай». Хай, насиб боша, давом мекунам, не ки камакак стилма алиш мекунам, насиб боша. Молодец. Молодец. Всё, тогда ҳама касаш дад мекунем суруди гимни «Истиклола». «Истиклол». Сария гол, гол, гол. Бизан ту гол, «Истиклол». Да. Так что «Истиклол». Овозам гирифта. И тоҷик бачам тамошо кунен, хай. Хаб бидурен тамошо кунен YouTube да пул рӯз дам. Дам диге. Блин, Давай хта дальше. Безеб кади. Амура бравонум чӣ бало? Без ки безеб шудам. Този, не, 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 не. Мне так нравится. Давай. Услышал этот Давай. гимн, я неделю заплакал. Ну, слава богу, хоть услышали. Ранги. Ранги Монализа шиди, давай. Ва! Давай. Биё дальше. Аки навбати ту. Оз бе ман хат бизанам. Исми чӣ, номи чӣ будам байт? Хат бизанам. Аз маро. Да, он мне на рингтоне стоит. Бо дигаре сар кун замзамаро, меравам ту но Куҷо? Ха, хорошо. Бигир. Гирифтам. Ранг Манжа Давлатова шуди мега. Гулумо, ай гулумо, тоза баргай гулумо, каҷакош дар барумо, аламош дар дилимо. Ранги равшани ҷумшуд чиди, рафтем. Футболка резад номер 5. Oh my God. Ам футболкае ки ту пӯшдагӣ, короче, буги бубурша. Не ки бо танаи лич нажни ки ҳама тура ғайбат куна. Куҷоша мебури? Не, куҷо? Анами остиноша бубу. Анами остиноша бубу, хеле майкачаш ку. Мне сегодня не повезло. Блин, ман я футболкаи дӯст дорум, и сафед дорум. Вош. Хош. Ты ягон баъд чӣ накардӣ, куни лич бидавем дар прямой эфир? Ки ман сразу я выхожу. Мега ҷои ҷиҷиёша бубра. Куҷора? Ҷои ҷиҷиёша. Куҷора? Чира, чира? Ҷои ҷиҷиёша бубра. Ҷои сафедкома бубрам? Сейчас, сейчас, подожди. Ина придумаешь. Вой, ай вай, ай вай. Хай, не, иша болотарак ша. Хай, биё, на диркаш мекунем, аки чико кунем? Офигеть. Что я делаю? Бачай 25 сола. 25? Ба ҷои бишини намоз бухонӣ, бугу ма шиштам кирта дурондестам. Ну, для веселья тоже время должно быть. Ки ҳама мо зиқи мозӣ ку бинам. Ку бинам, ам ҷота мегам, бинам. Эй вай, дилам сӯхт ба футболка. Дили марам сӯхт. Хайрат ки футболка. Оз бе, май футболкаро бугум, ай куҷо харидагӣ? Ай куҷо? Кавали? Кавали. Де-факто. Айнам де-факто худмо нав ҳушидаги буд усол. Капец, блин. Хайрат ки ман набуридам. Представляете, мана мефтам ҷота бубур. Хай, чанд сума ҳамун футболка мепуштагид? Сум шароӣ мекунӣ? Я не помню, я в прошлом году покупал. Сум шароӣ мекунӣ? Такой ты дерзкий. Сразу, да, не спишь такой. Так, блин, вы в натуре долбоёбы. Дӯстони азиз, бояд бор дига хотиррасон мекунем, ки корҳои мо ягон маънӣ надорад, ягон каса на тарбия мекунад, на барои бад мебарад. Короче. Я выгляжу ужасно, я хочу убрать эту монобровь. Аки ту афти мара би, раби сасоком тофте зера би. Рута ягон чи надори охе. Кошки ягон чи медошти. Ма медони чи пурсидани будам та? А ты кай зан мегирӣ? Ох, какая больная тема. Барам ҳар рӯз, ҳар рӯз очам мега: «Э, бача, кай зан мегирӣ?» Насиб, иншолло, скоро. Насиб, хай. Насиб, насиб. Хайна майкара. Бечора ҳар рӯз жда дора, ки кай очама хонашон роҳӣ мекунам. Хайрат, карантин шид, камтарак хаф. Хаф. Просто хта лич мекунӣ дар прямой эфир, чӣ хела оли арӯсон менависанда, ки баъди ӯ ҷиҷи нишон додагӣ. Обнажем, мисклора бинем. Полный рӯз машқим нантари бачаи красавчик качок. Хта реклама ку, хе. Ина я бачаи красавчики качок. Марам дорум. Камакак. О, айма чен, айма айтида майдаем. Продолжаем. Продолжаем. Намба киози. Ози матеда. О, боже мой. Чичишка. Выбираю. Вика сейчас будет. Мама, набро, ма равонум, алқа безад шудам, ки ақалам равону. И задание наба, ты уже айдили ма ба. Чанд ба? Як? Номер як. Ой, блин. О, это мне нравится, это мне очень нравится. Кто там под номером один? Анами тихмака мегири ози. Тихмака мегири ози, на пешонияка тайёр мекунам. Я не могу это сделать, Рафаэль, мне волосы надо будет мыть. Ничего страшного. Ма ҳама чима бридем, ҳама ҷома голи кадум хидма. Ба худо ки ма бо и сахта охи. Шишка дашама бо. Вот сюда, вот сюда, вот где пешонӣ, вот чёлка где есть, анамҷа, анамҷа пах бизан. Ам хеле сахта боя, надруя дар чизам. Так бой мети. Кожам да ме да кожам да надруя. Э, намедруя. Рафтем, я. Оз бе ма полотенца бигирам. Давай, тески. Оз дугана миёра. Блин, я такого никогда, ма ягон бор ҳаётам да накарда будам ам хеле. Рафаэла, Рафаэла, ты ничего бидай. Фаҳмидӣ? Ба худо мали Рафаэла қаламфур даҳанам олиам сухта дора. Ой, блядь. Жёстко прям. Матра гуфтим Давай. сахтаи. Бизан, Ой, бизан, ман брезам. О, молодец. Маскаи сараки тухмаки мекунам. Молодец, молодец. Матра шу мебинам, Рафаэл. Марам тра хат. Акай дӯст доштаи ма буде. Ба фикрам, мама масочка для волос. Все, я успокоилась. Я думаю, это самое хеле задание тяжелое для меня было. Ҳози. Морально, Э, ба худо. Там еще дальше больше есть, так что зиқ наша, Карина ҷон. Oh my God. Рафтем, дальше мерем. Карин, У меня вопрос. А, Вот я ма дидам ҳамин суратота, видеота дар Инстаграм. Полный рӯз ҳама ҷо дискотека дамш мегирӣ. Ку ай ҳама вечеринкаи незабываемый кай, дар куҷо буд, нақл кун. Ма вообще хеле мусиқаро дӯст медорум, на бораи нӯшидан, на бораи ягон чи, просто барои рақс кардан. Я творческий человек, поэтому ман дӯст медорам, ҳам публикая нағз мебинам. Но я самая лучшая вечеринка ба фикри ман буд дар Сан Франциско, дар ҷое ки мо бачаи Том Круза дидем, ҷура шидем. Там бачааш? Ҳо, бачааш, бачааш диджей. Диджея, знаменитый диджей. Ҳо, аму вечеринкаи вай буд дар клуб. Мо чӣ хеле ки шино шидем катия вай, олам чақчақ мекунем Инстаграм да. Баъд одамо фикр карданд, ки мо, ма ӯ вай парень и девушка, как будто мо мегардем дикаса бо чандта чӣ карданд. Том Крузом бугу. Ҳо, арис Том Крузом. Даже сделали новости, чӣ навистан айбураи мо дар интернет. Агар шумо бизанед «Карина Комил и бачаи Том Круз», меброя. Ма қати келини Том Круз батл кадисам гу. Амихе, амихе, амихе. Чӣ гуфтӣ? Мо одам Рафаэль овозот паста мега. Ха, я думаю, это самая лучшая вечеринка была барои ман, ки хе одам. Хай, молодец. Оз. Биё, парада. Чой бихӯрам, нервничда. Навбати май. Афсона раби бес, бес, бес мега афсона. Сейчас я видео покажу. Бес, я бес мега афсона. У тебя есть видео? Да, видео есть. Чӣ меган, видео статьи. Ну, потому что сейчас статью показывать. Ози, куҷо дай? Сейчас интернет загрузится. Интернет такая. Короче, дӯстон, як бор дига хотиррасон мекунем, ки корои мо ягон чи маънӣ надорад, на ягон каса тарбия мекунад, на ягон каса ба роҳи хуб даъват мекунад, на ягон каса ба роҳи бад. Барои ҳамин тамошо кунед, хирсандӣ кунед. Касе дар маъқула, тамошо кунед, касе дар маъқул неста, тамошо накунад. Хуб, ана ки як чизи муҳима хотиррасон мекунем, ки дар ҳамин вақт обязательно, обязательно мо бояд дар хона бишинем, худмона эҳтиёт кунем, ки ҳамин беморӣ то чӣ қадр ки метавонад паҳн нашавад дар Тоҷикистон. Аллакай имрӯз мо хабара хондем, ки 1000 кас зиёд шидааст, сиву чанд нафар фавтидааст. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо, дӯстони азиз, тамошобинони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар хона бишинед. Медонам, қинай, медонам, мушкилай, медонам, бисёриҳо кор надоранд, маблағ дар корай. Хай, коре кунем, ки ҳами нонтона ёфта хӯрда битонен. Ҳами як ду моҳ, як моҳи дига ақаллан тоқат кунем. Иншааллоҳ, ки рӯзои хуб моро дар пеш интизоранд, дӯстони азиз. Ну, правильно. Ну вот, пожалуйста, возле айчизм загружаться к нам. Ну, вот эта вот статья. Видео ай. Чӣ нестай? Навистан, ки модели тоҷик бо аму бачааш мегаштаю, баром хе арӯсша партофтай, фаҳмидӣ? Ту табдаиҷаку. Хай, вот я покажу потом. Гап роста ё дурӯғ? Не, гап роста, ки дидем, мешносем, баъд ман нагаштам катиш, просто ҷурама. Статья роста? Чӣ? Статья роста, правда? Да, статья. Хеле статья да навистан, ки что ма кати вай мегардам, ма катиш намегардам. А, то есть дурӯғ статья, то есть фейк новости. Да, ну как бы фейк, просто увидели, что мы вместе, и хел кадан, ки что мегардем. Интернет маранги гайдайда. Короче, не важно, это не важно, не надо кому-то что-то там доказывать. Каси бовар кард, кад накард, садно. Да. Давай. Поехали. С орехами. Навбати ту. Вот ма хат мезанум, мо чизе кадем. Сейчас тебе задам. Надпись Зебида, это может татуировка? Ты уже привык? Я уже без вот этого надписи тебя не могу представить. Това не, ман худо мегум, камера онумша. Намбари. Да, ну наконец-то, хоть что-то ты со своей внешностью сделаешь. Не, уже макадабдым. В смысле? Да. Номери як. Панҷ, чор, ду кадем ку. Ты 10 кади? А, всё, я не убрала. Дальше, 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 давай. Ты кадом рақамҳо? Шаша ё нӯ, кадомиша мегирӣ? Заданиёра тамошо накун. Давай шесть, не буду смотреть на задание, шесть. Шесть. Хорошо. Ами ако бигирен сметанара. Ой, блин. Зачем я сказал шесть? Зачем я сказал шесть? Оли бия ки ма тайёр бишам. Морально тайёр меши, хеле тайёр меши. Э, ин айни да реклама карда. Короче, ман бояд сметанара бигирам, ай сарам бирезим. Биги, не, индо брез не, амхи массаж ки бу мисал дароз мешава, мегам, кисломолочный продукт. Дуруғара. Кисломолочный продукт для волос очень полезный. Кстати, про вот эту статью ма историю мекунем, сторис мекунем, ша чӣ гуфтӣ? О! Зур, зур. Агар прямой эфир Фасон ку. Фасон ку. Бой хали ку, иҷа дам диша. Не, сарам да фақат. Ол ол фақат бибин чолхот алам қадар шида. И қаймока ё сметана? Э, ма чӣ қаймоқа дӯст медорум. Ҳамаша назахай. Бамазаи ҳасте ки. О, так воняет. Не, басай, басай. Басай? Офигеть, ма чӣ кор кардистам? О, зубе, каси мара занг задаста. Баъди сафара? Ол ба зангш мезанам. Баъди сафара? Баром ха хондум, целый день его песни пела, гарени баъди зурай, не? Да. Молодец, зур хондай. Дальше мерем. Дальше что у нас там? Дальше кто, я достаю или ты достаешь? Да, я достаю. Ну чё, Рафаэль, ты тебе қашиқ шидӣ? Блондин неки мезебад. Бука десай бахтидо. Бугини, Рафаэли, бугини. Хайрата свидания. Хайрат, ами тухми ма наметова. Ирами ранги ҷел шудаги. Ранги гел шудаги. Э, бьем их комментарии, бибинем чӣ меган. Привет, Лан, ты уже под конец почти попала. Всем кошка. Я выбираю. Давай. Хоб, рафтем дальше. Номери се, сера нагирифта будӣ ту? Не, нагирифтам. Точно? Не. Так, номери се чи эҷа? О! Позвони звезде и признайся в любви. Рафаэль, Рафаэль. Рафаэль, ту медонӣ, ман як духтари простой. Ман ягон кас, ман ягон кас кати вай намекунам. Давай просто приколш мекунем. Шудам ман, ранҷонда туро ёр, пушаймон шудам ман. Ах, подожди, я знаю, сейчас ты кому позвонишь. Кому? Ози ки дар рингтонет байхондистапе? Зибаров? Не, Сафар ма Сафар занг мезанӣ. Мегӯи Сафар Муҳаммад дар эфири мо нест, ба фикрам буромадагӣ уже. Занг мезанӣ, мегӯи Сафар Муҳаммад, я тебя люблю. Э, я тебя люблю, ман тоҷикиш мегӯм. Номероша. Ма тура я тебя лаблабу. Номероша бединум дорум, надорум. Вот уже все знают, все просто. Э, во, позвони тому парню. Гӯш кунен, чӣ бугумша? Хай биён, я тебя люблю, не ягон чиз дига бугумша. Занг бизан. Биё, чӣ бугумша? Ягон приколш кунум? Не, не, бугу ки просто занг бизан, бугу алло Сафар Муҳаммад, салом алейкум, ман тура дӯст медорам. А. Чӣ? Оз без засекреченный номер ма кунам. Шармда нашавем. Перезвонить кунам, мегад аги ҷои. Оз базару нет, Рафаэль тебя у нас. Чӣ? Хай, рафтем. Хуб. Рафтем, занг зан. Оз громкий да мемонам. Динамик. Надеюсь, его тут нету. А если он здесь? Нестай, нестай, точно. Ай аввал дуромад, ба фикрам дуромадагия. Ждем. Гудок рафтеса? Чӣ нарафтеста? Биё, дигар телефон занг занам. Ҷонам, ту биё, биё, ки пазмон шудам ман ранҷонда. Не, мо бояд баъди сафара бихонем. Ҳо. Меравам аз дигар маро бар хотират наём. На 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 аз ман ба ди ту ёдигор покистаристигор. Хай, ай номери худам занг задистам. Меравам бо ин рез. Ай, номерошан чӣ намети, хай. Гудок рафтестай? Бад. Сафар мухат таро. Алло, салому алейкум. Алейкум. Чӣ хел шумо? Рамазан. Чӣ кор кардастен? Чӣ хӯрдастен? Охи, партовтай телефона. Тебе надо было сказать, позвони еще раз. Надо было сразу О, а сказать. чё он мепартояд телефона? Боз намебардора дига. Ман туро дӯст медорам, бугӯ, всё. Нашид агар бой метӣ. Ман тура дӯст медорам. Байдота. Алло. Ман тура дӯст медорам. Намешнавам. Ман тура дӯст медорам. Ку! Аз Рафаэл. Оли ӯ мара занг зад, чӣ бугум? Блок мемонам. Эй, Рафине, ки дуромада канали мо? Ки? Уну бачаки бая ку? Ки? Прямой эфири мо дуромада. Уна на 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 на. Который сейчас на хайпе, чувак. А! Аму? Ладно, дальше идем. А. Рафтем, рафтем. Ага, ну, ты я, смотри, сколько зрителей больше стало. Мам хелар дидам, чӣ махи? Оли ҳарчи ҳарчи мана меган, Рафаэл, я ма тура дӯст медорам ку. Дуре. Ма арӯз дорам, меол ба сар танаве пага. Рафтем дальше. Ваям арӯз дора, не? Ба сар ман наёя пага. Оли занг мезана. Ту чӣ мегӯ ка алери мара мега? Мега оли кати ма батл бибро. Олам хали накунам. Я бая мезани. Навбати кия? Навбати ту. А? Навбати ту. Да. Аму зангзани зангзанак мада ин махул шид. Сразу одам бисёр шид дар прямой. Биё, рафтем. Я бори дигар. Я бор дигар занг мезанем. Не, дальше рафтем, занг не. Фори дагма охе. Оли перезвони. Ма блок шудам. Овозот агар маъқул шида боша, занг мезанам. Алло, салам алейкум. Трам парень дори, ма дорум парень, хо. Рафтем. Так, давай. Биё, дальше. Дальше. Дальше кто? Ты же поднимаешь или я? Ты бери, ты задание, Покажи. ты навбати. Ой. Ҳафт буд? Ҳафт буд да ту? Не, набуд ҳафт. Да ту? Не. Не, да ман набуд. Давай. Ну что, Давай. ҳафт. Ма уже почти тра бридам. Ма почти тра бридам. Ам қағам додам ки форидак ма. Карина, ма тра намебахшам. Афти тахта дидӣ. Ту мара чӣ кор кардӣ? Ма тала қабул намекардам. Ба худо афтам бир. Ма я сурат бигирам ки. А, можно же скриншот? А меня сурат. Бо медони торти ду кусоки 32 сомона. Я часть ба. Я бхба. Шоколадный дӯст медорӣ? Оз ма бояд торта дарун бишакам. Торт. О, жду не дождусь. Ина торт. Рафаэль, это шедеврально, это просто амихали зураки. Вика, пожалуйста, приди посмотри, ты должна это видеть, этого человека. Пожалуйста, это моя подруга Вика. Вика, ой, да, я вижу, просто я не... Привет, Вика. Хочешь сладкий, смотри. Посмотри на него. Ребят, нужно голосование устроить, кто выиграл. Я думаю, я выиграла его, смотри, в кого я его превратила. Я тебя... Шхале баба, а? Ты рана мешнаса. Берун бройку, ты рана мешнаса, Рафаэль дига. Ма чико кардаме? Ты хахамичок шуди? Ҷон ра бубахше. Карина номерота те барои ака. Хозгород пайдо. Ба номи чой мехӯрем хайна. Ой, Рафаэл, чӣ хушрӯ шудӣ. Чӣ мада форидак. Раҳмат, худо ба шукр ки ман хе урод нестам. Дурак мега. Чӣ мега? Дар сари Рафаэл куҷо даи? Ма автомат кати ба сарат биём. Тебе угрожают уже. Я не знаю, Рафаэль. Может, тебе умыться лучше? Братан, чё кади? Рафаэль, пожалуйста. Я не знаю, что делать. Ох, да. Последнее задание. Чиха зуршид. Чиха последнее. Я-то ты, я-то ма туда. Давай. Сейчас моя очередь, да? Уф, одни понты, бля, в автомат. Хайку бенч одамо чи Карина. Раҳм надошти. Раҳм надоштам да ту. Бале, бале. Номери ду набуд. Номери ду набуд, Карин? Номери ду. Ду буд, буд, буд. Буд? Господи, это нечто. Девятый буд, девятый не, ну. Ну, не, не набуд. Нам много. Мужик, давай до конца, мы с тобой, Меган. Главное, братва, я с вами пул дам. Дам, Меган. Куда дальше? Ставьте. Под номером «О, мне это нравится». Мне Скажи, это красавица, нравится. Чего не нравится? Мне это нравится. Давай, горчица рабьет. Вчера? Зубной щетка. Горчица рабьет, зубной щетка рабьет. Рут хрут. Ол чанда гуфти? На, номери на. Ана намехоҳӣ. А, нет. Тут же это. Челку ты должна отрезать, да. Oh my God. Волосы не трогать, волосы не трогать. Нет, я перепутал тут вот. Номер, ну, да. Давай. Сколько нам охи? Не пари, челка раха, не кни то, то, Там прямой эфир сохранить мекни? Конечно. А и нам таж мегирам. Чолка айтак нест, анам ҷара бигӣ. Э, Рафаэл, медонӣ ма чанд и чолкара дар рӯз кадиста будам? Иқакша мебарам. Хай ҳой ниҷа. Инам ҷа. Ниҷата бигӣ калка. Эй, инам хе мебарам ша. Бисмилла. Во. Хафа. Нечестно. Не. Это чуть-чуть. Э, бес мало я чмекне. Ты такой дерзкий, как пуля резкий. О, нигоҳ кун. Эй, протокома мечаспонам. Очай. Озбе. О, каламбур, помнишь каламбур? Каламбур. Амуда монандам. Ой, худо. Так много отрезала. Лучше бы не так. Еще. Короче, чӣ гуфтем? Мисс Фортуна мега ба аниқ ба сар тамиё. Ма телефон ма қабида наметавонӣ дастои маро бинӣ. Продолжение. О, я Рафаэль тебе сказала, после такого эфира у нас народ прибавится. Баъди ки мо задание мекунем. Магарам этот заново. Рафаэль, честно, сейчас можно у тебя интервью взять. Оза куҷураҷон бугу куҷо рафти, чӣ кор кардӣ? Ма, короче, рафтем имрӯз ҷонга дошт рӯз дан. Что-то у тебя это плохо ты выглядишь. Да, у меня настроение полный рӯз упала. Чӣ? Настроение полный рӯз упала. О, я видео, яку мега. Ты мне настроение испортил, как я теперь пойду свадьба? Насиб ами фломастери ма мерава хай. Худо мегум. Э, худо мегум, ами санам ки бошад, ами хушрӯй бачани дилам ки бошад. Чӣ амира кунам ки беста? Боша садқа, ёлои бридагиша садқа, пешонии навистагиша садқа. Ха, короче говоря, последний ты домондаю, ты уже его озвучил, это задание? Да, давай. Давай. Последнее задание горчица. Давай, бери и чисти Ты же зубы. Чистишь, я же сейчас челку только что порезала. Ты серьезно? Конечно, а ты что, хотел, чтобы я еще почистила себе зубы, челку отрезала, звонила всяким знаменитостям. Худма шарманда кардам, пешоним да навистам. Блин, так нечестно. Вот сейчас Рафаэл чумот када мега худои таоло ранги ман чумот кна. Рафаэл, арусит кияй? Иҷа вопрос омадеста. О, ам қагап, ам қакор дига монда арус ба моно ба хейтеро бишинан ҳақорат када. О. Як дига то напурсад. Все, короче, беру горчицу. Поле чудесай. Она не открывается. Создайте, давай. А, ладно. Хотела тебе. Берем щетку. Фу, она так воняет. Острая? Острая, не? Охренеть. Фу, блин. А идем орых. Это значит, сметана действует. Сметана и рабит. Ну давай, давай. Я пока комментарии почитаю. Рафаэль, тебе повезло. Карина мужик. Ну, конечно, с такими усами. Как не мужик? Моҳи Рамазон ай ба одамо. Мо ягон чӣ накардем, на нӯшидем, на ягон гапи ганда гуфтем. Хай хақ синора нишон дадему. На, гӯшаша в тишину. Короче, Рафаэль сухти. О, Рафаэль сухтай. Он самые такие задания выбрал, что его не узнать после прямого эфира. Чӣ гуфтен одамо? Не, даруш чиай, тортай, торт шоколади. О, привет, Умед Нигматов. Хай, Рафаэл, ман буридим тура, ту медонӣ, медонӣ барои чӣ? Барои ки ту агар берун бибирои, ку тура ягон кас намешиноса. Тоҷиконшоу ид гонаша батл биромадагӣ. Карина, ты ҳофиз несте, ман ҳофизм, ҳо. Челку не отрезала, отрезала. Выключи комнату, не выключим. Не, сухта, Рафаэль, ту сухти. Биё, аудиторията пур сухтай, насухтай. Бедному Рафаэлю не повезло. Рафаэль. Короче, Рафаэль бой дидаге, пол рӯз настроение ш нест, ҳар чарчи нанависем ки хӯрак. Гап бети, Рафаэль. Бусчиком бировадеста. Эпиляция рафтан дар кора. Ягон салони нағз намедонӣ? Рафаэл ҷон, та ҳамин эфира сохранить мекунӣ ё не? Вот беру горчицу. Ки ман вай запись мекунам баъди ту. Вот беру горчицу. Давай. И чищу. Если завтра со мной что-нибудь случится, эфир заканчивается. Маслиҳат кардам. Давай, давай, Рафаэл. Чӣ хелай? Мамазакай? Сухтаиста даҳонат. Пастай на муборак. А что ты так быстро-то? Все, что ли? Фу. Да, давайте говорить еще по одному заданию. Рафаэль еще это задание не закончил. Эфир заканчивается, осталась минута. Карина, спасибо тебе. Хотиррасон мекунем, ки корои мо ягон маъне надора, ягон каса тарбия намекуна, ягон каса ба роҳи бад намебара. Фақат тамошо кунен, хирсандӣ кунен, дӯстони азиз. Ай хона наброи, худтона эҳтиёт кунен, ки коронавирус безеб аст, серьёзно буфаҳмед ин чиза. Албатта. Эфир шуморо хирсанд мекунем, дӯстони азиз. То дидори навбатӣ, пока, Карина. Не, подожди минутку, подожди, не выключай, кое-что сказать хочу. Бачаку, духтараку, маскаи мара скачать кунед. Маска Карина скачать кунед. Мали, давай, спасибо за эфир, было круто. Пока-пока. Да, давай. Пока.